салом алейкум барои ҳамаи мардуми тоҷик ҳама дар ҷое бошен, зинда бошен. Ман блогер нестам, ман ягон вай нестам. Короче мехоҳам ки як тоҷика барои ҳамаи тоҷикистониё муаррифӣ кунам ки ҳамин чӣ хели одама ҳамин одам. Як чанд моҳ пеш рафтем дар Нагинский кор кардем, шаҳри Нагинскида. Алишер гуфтани одам ай ноҳияи Фархор, ҷамоати деҳқонариқ, участкаи Москвача меган, ам хели одам. тай дасти ҳамда кор кардем. Бачаи Маҳмади Бозор, доктор Маҳмад меган, бачаи ҳамон. Кадом мардуми ҳамин Фархор мара мешиносад, ман Саймумӣ ном дорам. Бояд ҳам Алишер хитам на аз мара бишиносӣ ки ман дар тай дасти ту кор кардам, ту сӯи мара надода. Мехоҳам бигӯям ки ҳамин Алишер гуфтани одам, Бозоров Алишер, соли таваллудаш 1985, дар шаҳри Нагинский кор кардем. қатъи бачаҳо 6-7 бачаҳои ҳамин тоҷик, қатъи бачаҳои ҳамин Фархор қатъи кор кардем. ҳамин одам Бозоров Алишер як одами жулики, мошенники, шайтони худозадаи чизе дар бораи ҳамин одам бугӯй, меарзад ҳамин одам дар ҳамин чи сухани баъди ҳамин одам дар бугӯй, меарзада ҳамин гуфтани ҳамуда. Барое ки вақте кор мекардем, сума суроғ мекардем, мегуфт ки занам талоқ сум нагирифтам, хонам ҳаром нагирифтам сум, эмону майкофир сум нагирифтам, очам ба ҷои занам сум нагирифтам. Лекин вақти хазайнуро мепурсидим, мегуфт ки ман сума додамаш, ман сума давно додагимро мегӯяд. А ӯ бачаҳоро шайтонӣ мекард, фиреб мекард, намедод сума. Хулоса ҳам хеле кор кардем. Ай ҳар ҳамин бачаҳо 30-та, 40-та, 70-та, 80-та ҳам хеле суми бачаҳо мондаги ҳар комаш. ҳамун сумора короче гирифт. Мошин харидагиай, Ford Foxи сафед харидагиай. ана қасам мехӯрад ки мошина ман аренда харидагием, мошина ман аренда гирифтагием, мошини худам неста. Бо як вақти дига бошам, мегӯям мошина мефурӯшам, сумотон наметавонад. Як шайтони жулики, мошенники ҳаст ки барои бародарои тоҷик гуфтанем ки ҳамин хеле одам да кор накунем, суратша дар ҳаминҷа мемонем, ҳамин видео да суратша. қатъи ҳамин одам кор накуне ки ба худо қасам ҳамин одам шайтонай, жуликай, мошенникай. Чанд сол пеш дар Владимирский областам кор кардагиай, бачаҳоро фиреб кардагиай, ҳама бачаҳо недовольни ҳамин одам. Имсол ҳамо кор кардем, қатъиш дар город Нагинский ҳамҷада фиреб кард бачаҳоро. Бо бачаҳои худи ҳамин Фархорро фиреб кард, бачаҳои ҳамин қишлоқи ҳамин худша фиреб кард, ҳамсояша фиреб карда гашта. Як ҳамин одаморо мебарад, кор мефармонад, наметасумошона, мегира ай хазайно сума наметасумад. ҳам хеле одам қатъи бачаҳо кор накунен, ҳамин одам як одами жулика, шайтона, мошенника. И барои корш пеш рафтан тамоми намуди қасама мехӯрад, ҳамаи намуди қасама мехӯрад, ба худо қасам мехӯрад, ба очаш, ба занаш, ба гудакаш қасам мехӯрад. ҳамин сумаш суроғ мекунид, то инам як чанд моҳ пеша телефонша мегирифт, ҳамин сумаш суроғ мекунид, мегӯяд ки гудаки дорогӯра фалон кунам, надорам сум. Ина пага сум мешавад, роид мекунам. Ина як соат пас сум мешавад, роид мекунам. Ина мегӯяд номерои картата роид ки, мегӯяд як соат пас сума мегзаронад. номерои карташ равон мекунид, намегзаронад. Бо мегӯяд пага мегзаронам. ина шав хоб кун, мегӯяд саҳарӣ мегзаронад. саҳар бихел, дар картат сум гузашта.
یعنی با این привычкой гапзаниш одаморо шайтонӣ карда сумошона гирифта ҳаққи ҳамин бародарои ғариба гирифта амҷада мо 8 одам тайдаши кор кардем фиреб карда гашт шайтонӣ карда гашт ҳози гирехта рафта намедонам дар киҷои номерои телефоншоам киштагия намегира номерои телефоншоам намедонам номери нав гирифтагия киҷо гирифтагия ки нест номаълум дар киҷои қатъи аташ гап задем гуфтем аташ калони хонашона аташ гап задем огоҳиш кардем ки ҳам бачата хай бугӯсӯи моро бта аташ мега бирен биқапен бизанен бишканенш мега бигирен сумтона мо дар россия киҷо мекунем мура меоем ав мо да ваъда кардия ки бирен кришамона кришаи хонама бигирен карочи агар сумтона дода натонистем бирен кришаи хонаи мара биканем бигирем чӣ кунем сумтона бигирем а вақти аташа мегӯй ки нам хеле криша мондагия ҷада бачат мега ки бирен қайди хидиш гап занем криша приша надора криша надора даиҷа мега ӯ хона надора даиҷа мега бирен чӣ кориш мекунем бикунемиш мега ай ҳамаи бародарои тоҷик хоҳиш мекунем ки қатъи ҳамин одам кор накунем корам кадеса бошен ҳамин одам сумтона кортона манъ кунем сумтона талаб кунем бигирем бирен ки фребтон мекунад ҳамин одам ҳамин одам як шайтони жуликай фреб мекунадтон нан бачаҳо ҳар рӯз занг мезананд мода ки аму киҷоши киҷо дай чӣ кор кесай ама намедонам дар киҷоя чӣ кор мекунад номаълум як моҳ 2 моҳ пеш телефонош кор мекард ҳоз дига телефоноша пок зан намегирад дар киҷоя чия номаълум киҷо дорад яке ҳар киҷой да бошад ки хулоса бачаҳои тоҷик ҳамин одам қатъи кор накунем ки наметавонад шумотона ҳамин одам мони ҳаминҷа суратша мемонем дар ҳаминҷа рожаи трашша мемонем ҳаминҷада боқӣ ҳама дар паноҳи аллоҳ бошем